салом дӯстони азиз, мо аз китоби Римкевич ҳал кардани масъалаҳояшро идома медиҳем ва имрӯз масъалаи 83-уми онро ҳал мекунем. Ман шарти онро бо забони русӣ дар экран мегузорам ва шарти бо забони тоҷикиашро ҳозир мехонам. гуфта шудааст ки чанасавор нишебии дарозиаш S1-ро, яъне АБ-ро, нишебии дарозиаш S1-ро тай карда, баъд аз он дар роҳи уфуқӣ масофаи S2-ро тай карда истод. яъне чанасавор нишебии дарозиаш S1-ро тай кард ва ба поёни нишебӣ омада бо ҳамин суръате ки соҳиб шуд, масофаи S2-ро тай карда истод. Тамоми вақти ҳаракаташ вақте ки дар тамоми ҳаракат сарф шуд ба Т баробар аст. яъне ин додашудаҳои масъала аст. S1 ва S2 Т. тамоми вақти ҳаракат ба Т баробар аст ва мо бояд якчанд номаълумҳоро ёбем. дар ин ҷо аслан 5 номаълум аст. гуфта шудааст ки шитоб дар қитъаи якум, шитоб дар қитъаи ҳамворӣ, вақти ҳаракати чанасавор дар қитъаи якум ва вақти ҳаракати чанасавор дар қитъаи ҳамворӣ ва инчунин суръат дар охири нишебӣ, яъне дар ҳамин нуқтаи Б. мо метавонем гӯем ки суръат дар охири нишебӣ ё ин ки суръат дар аввали ҳамвории уфуқӣ, яъне ин ҳардуи инҳо ҳамон як суръат мебошанд. мо ҳамин суръатро бояд ёбем. акнун ман масъаларо як бор дигар хубтар мефаҳмонам. яъне чанасавор аввал дар нуқтаи А ҷойгир аст ва вай бе суръати ибтидоии ҳаракаташро шурӯъ мекунад ва оҳиста оҳиста суръаташ зиёд шуда дар охири нишебӣ дар нуқтаи Б суръаташ ба В баробар мешавад. то ин вақт вай масофаи S1-ро тай мекунад, яъне АБ дар ин ҷо ба S1 баробар аст. баъд бо ҳамин суръате ки соҳиб шуд, вай рафта албатта бо таъсири қувваи соҳиш суръаташ суст мешавад ва дар нуқтаи С меистад, яъне BC ин S2 мебошад. акнун масъаларо ҳал мекунем. аввал мо барои ҳамин суръат ифода менависем. ҳамин суръат ба чӣ баробар аст? албатта мо муодилаи суръатро дар ҳаракати собитшитоб медонем ки суръат баробар аст ба суръати ибтидоӣ ҷамъи AT. ва инро барои қитъаи якум метавонем чунин нависем. барои қитъаи якум, барои яъне қитъаи AB, ана ҳамин суръати V баробар аст ба суръати ҷисм дар нуқтаи А, яъне суръати ибтидоии он VA, ҷамъи шитоб дар қитъаи AB ба A1 баробар аст. мо онро ба A1 ишора кардаем. A1 ва зарби T1, яъне V баробари V0 ҷамъи AT. ана ҳамин ифодаро навистем ва мо медонем ки суръат дар нуқтаи А ба 0 баробар аст, яъне чанасавор дар он ҷо бе суръати ибтидоӣ ҳаракат мекунад ва инро мо метавонем чунин нависем: A1 T1. ва инчунин дар қитъаи BC, барои қитъаи BC менависем суръат дар нуқтаи С, яъне суръати охира, суръат дар нуқтаи С баробар аст. ин ҳамон формулаи суръат дар ҳаракати собитшитоб мебошад. суръати охира баробар аст ба суръати аввалаи қитъаи BC чи аст? инҷо суръати анаминро VB мегӯям ки дар масъала пурсида шудааст. дар ин ҷо номаълумҳои мо A1 номаълум, A2 номаълум, T1 номаълум, T2 ва ана ҳамон VB суръат дар охири нишебӣ. яъне VC баробар аст ба суръати ибтидоӣ барои ана ҳамин қитъа VB ҷамъи A2 T. ана ҳамин тавр нависта метавонем. ва боз мо мебинем ки дар нуқтаи С суръат 0 аст, яъне VC ба 0 баробар аст. пас аз ин ҷо бармеояд ки VB баробар аст ба минуси A2 T. тамом. акнун мо инро ҳам VB нависта метавонем. ин VB ҳаст. VB ҳоро баробар мекунем ва меёбем. VB баробари VB мекунем аз ҳамин дута муодила, яъне A1 T1 баробар аст ба минуси A2 T2. дар ин ҷо T2. ва акнун барои T1 ва T2 чӣ тавр нависта метавонем? барои T1 ва T2 менависем ки
вақтҳоро мо ба воситаи масофа ёфта метавонем. Масофаи АБ-ро мо гуфтем S1 аст, яъне барои масофаи АБ нависта метавонем формулаи кӯчиш дар ҳаракати ҳисоби шитоб. Мо дар инҷо аз ду формулаи асосӣ истифода мебарем. Суръат дар ҳаракати ҳисоби шитоб V баробари V0 ҷамъи AT ва кӯчиш дар ҳаракати ҳисоби шитоб V0T ҷамъи AT квадрат тақсими 2. Аз ҳамин ду формулаи асосӣ истифода мебарем. Инҳоро дар ҳар як қитъа мо ҳамин формулаҳоро менависем. Барои қитъаи АБ V0 0 аст, яъне S1 баробар аст ба танҳо A1 T1 квадрат тақсими 2. тамом. акнун барои S2 менависем. барои S2 мо дар инҷо агар ҳозир барои S2 нависем, мешавад ки S2 баробар аст ба суръат дар инҷо зарби T ҷамъи I2 T2 квадрат тақсими 2. аммо мо равандро баръакс фикр мекунем ки дар нуқтаи С суръаташ 0 буд ва оҳиста оҳиста суръаташ зиёд шуда то нуқтаи Б омад. яъне раванди ҳамин ҳаракати чанасавурро аз нуқтаи Б то С, ин ҳаракати чаппаи он аз нуқтаи А то Б аст. дар инҷо суръаташ зиёд шуд ва суръати максималиро соҳиб шуд ва баъд аз ин боз суръаташ дар қитъаи уфуқӣ оҳиста оҳиста суст шуда ба 0 баробар мешавад. яъне дар инҷо ҳам мо метавонем ҳамин формуларо нависем. S2 баробар аст ба I2 T2 квадрат тақсими 2 дар ҳолати баръакс фикр кардан. аммо дар ҳолати ҳамин тавр рост фикр кардан, мо бояд суръати ибтидоиро, яъне суръати VB-ро нависем, ҷамъи VB зарби T кунем. аммо дар ҳолати баръакс мо метавонем инро нависем. акнун мо аз ана ҳамин қисм ва аз ана ҳамин қисм истифода бурда метавонем. инро мо аз ҳисоби навиштани суръат, формулаҳои суръат дар ҳаракати ҳисоби шитоб барои қитъаи BC ва AB, инашро бошад аз навистани формулаҳои кӯчиш дар ҳаракати ҳисоби шитоб ҳосил кардем. акнун ана ҳамин ду муодиларо гузошта номаълумҳоро меёбем. фарз кардем ки мо аввал номаълумҳои мо дар инҷо мехоҳем ки фарз кардем T1 ва T2-ро ёфта, мо медонем ки вақти умумии ҳаракат ба чӣ баробар аст. вақти умумии ҳаракат баробар аст ба T1 ҷамъи T2. агар T1 ва T2-ро ёфта дар инҷо гузорем, вақти умумӣ пайдо мешавад ки вақти умумӣ ба мо дода шудааст ва аз дохили ифода ягон чизи дигарро пайдо карда метавонем. яъне мо дар инҷо бояд ё I1 ё I2-ро бояд аз формулаҳо нест кунем. фарз кардем ки I2-ро меёбем. аз инҷо I2 баробар аст ба, дар инҷо бинед акнун I2 ин шитоб дар қитъаи дуюм аст ва мо медонем ки ана ҳамин шитоб дар қитъаи дуюм манфӣ аст, чунки суръат суст мешавад ва ана ҳамин тарҳ бо манфӣ будани шитоб ихтисор мешаванд ва метавонем ки ҳаминҷо тарҳро ба эътибор нагирем ва I2 баробар мешавад T2 дар поён менависем I1 T1. акнун инро мо дар ана ҳамин формулаи S1 фарз кардем мегузорем. дар формулаи S1 мегузорем, ҳосил мекунем S1 баробар аст ба I1 S1-ро ҳамин тавр менависем T1 квадрат тақсими 2. ана акнун дар S2 мегузорем, чунки мо I2-ро ёфтем. S2 баробар аст ба T2 квадрат тақсими 2-ро ман менависам, зарби дар ҷои I2 менависам I1 T1 тақсими T2. I1 T1 тақсими T2. дар инҷо T2 квадрат бо T2 квадрат ихтисор мешаванд. формулаи барои роҳи мо чунин шаклро мегирад I1 T1 T2 тақсими 2. акнун мо бояд аз ана ҳамин формулаҳо мо дар инҷо 3 то муодила дорем. муодилаи 1 S1 баробар аст ба I1 T1 квадрат тақсими 2. S2 баробар аст ба I1 T1 T2 тақсими 2 ва сеюм муодилаи мо ана ҳамин мебошад. барои вақт, дар инҷо вақт ба мо дода шудааст, мо метавонем аз он истифода барем. T баробар аст ба T1 ҷамъи T2. номаълумҳои мо дар инҷо 3 то мебошанд. 3 муодила, 3 номаълум дорем, онҳоро гузориш карда меёбем.
дар ин ҷо ман метавонам ки дарҳол аз А1 халос шавам. А1-ро меёбам, баробар мешавад ба 2s1 тақсими t1 квадрат. инро дар анаҳин ифода мегузорам ва ҳосил мекунам. s2 баробар аст ба a1 зарби t1 зарби t2 тақсими 2 зарби a1-ро менависам 2s1 тақсими t1 квадрат. боз инҷо t1 бо t1 меравад, 2t2 тақсими t1 мемонад, t2 тақсими t1 2 бо 2 ихтисор мешавад s1. s2 баробар аст ба t2 тақсими t1 s1. ва акнун ман дуто ана ҳамин муодила ва ана ҳамин муодиларо дорам ки метавонам ки дар ин ҷо аз t2 фарз кардем t2-ро ёбам. t2 s1 баробар мешавад ба t1 s2. t1 s2 дар ин ҷо s2 доштем баробари ана ҳамин махраҷ ки аст ба s2 зарб мешавад. акнун t2-ро меёбем, мешавад s2 t1 тақсими s1. ана ҳаминро дар формулаи дар муодилаи сеюм мегузорем. t баробар аст ба t1 ҷамъи t2 мо дар ҷои t2 мегузорем s2 t1 тақсими s1. акнун аз ин ҷо t1-ро аз қавс мебарорем, мешавад 1 ҷамъи s2 тақсими s1. t1-ро меёбем, t1 баробар аст ба дар ин ҷо t дорем ва 1 ҷамъи s2 тақсими s1 ба махраҷ меравад. t тақсими 1 ҷамъи s2 тақсими s1 ё ин ки ts1 тақсими s1 ҷамъи s2 ҳам мешавад. давоми масъаларо дар пушташ кор мекунем. акнун t1-ро мо ёфтем. t1 баробар аст ба t тақсими 1 ҷамъи s2 тақсими s1 ё ин ки t тақсими дар ин ҷо махраҷ медиҳем s1 мешавад ҷамъи s2 тақсими s1 ё ин ки t s1 тақсими s1 ҷамъи s2. дар он ҷо дар нақша рақамҳои ана ҳамин s1 s2 ва t дода шудааст. метавонед гузошта қимати ададиашро ҳосил кунед, аммо ман дар ин ҷо танҳо бо формула ҷавобро ҳосил мекунам. акнун t2-ро меёбем. t2 баробар аст дар ин ҷо t2 дар куҷо буд? ана t2 баробар аст ба s2 t1 тақсими s1 ё ин ки s2 t1 дар ин ҷо ана ба ҳамин баробар аст. t1-ро мегузорем t s1 тақсими s1 ҷамъи s2. бинед t1 мо ана ҳамин мебошад, аммо t2 мо баробар аст ба s2 зарби t1 тақсими s1, яъне як бор дигар тақсими s1. s1 бо s1 ихтисор мешавад, мемонад s2 t тақсими s1 ҷамъи s2. акнун мо вақте ки як номаълум боқӣ ёфтем, дигаронашро ёфтан осонтар аст. фарз кардем ки аз ана ҳамин формула истифода бурда a1-ро меёбем. менависем ана ин формуларо ба 2 зарб мезанам. 2 аз ана ҳамин формула истифода бурда a1-ро меёбем. 2 ба 2 зарб мезанам. 2 s2 баробар аст ба a1 t1 t2 ва a1-ро фарз кардем меёбем. a1 баробар аст ба 2 s2 тақсими t1 t2. ҳосили зарби t1 ва t2-ро мебинем ки чиро медиҳад. a1 баробар аст ба 2 s2 тақсими t1 мо ин ана t1 мо баробар аст ба t s1 тақсими s1 ҷамъи s2 t s1 тақсими s1 ҷамъи s2 зарби ин t1 мо ин зарби t2 мо t s2 зарби тақсими s1 ҷамъи s2.
اکنون میبینیم که در ضرب کسر خواه صورت با صورت مخرج با مخرج ضرب میشود، یعنی 2s2 تقسیم ت کوادرات s1 s2 s1 s2 تقسیم s1 جمع s2 ضرب s1 جمع، یعنی s1 جمع s2 در کوادرات. یا اینکه وقتی که سه بار تقسیم کردیم اون با بالا می رود، یعنی همین سه بار تقسیم کردن دویم بار تقسیم شدگی با بالا می رود، برابر می شود 2 s2 در اینجا با s2 اختصار می شوند s1 جمع s2 در کوادرات تقسیم s1 ت کوادرات. انا همین ifade برای i1 i2 رو باشد از ان همین فرمول یافته میتونیم. i2 انا i2 از ان همین ifade i2 رو میابیم. i2 برابر است به i1 t1 تقسیم t2. i2 برابر است به i1 t1 تقسیم t2 یا اینکه i1 ما به ان همین برابر است 2 s1 جمع s2 در کوادرات تقسیم s1 t کوادرات. این i1 ضربی t1 تقسیم t2 t1 ما کنی t1 ما انا در اینجا ts1 تقسیم s1 جمع s2. وقتی که ما با t2 تقسیم میکنیم یعنی هر چیزی که در t2 داریم انا t2 مخرج به صورت می رود، چون که ما تقسیم کرده استودیم و در مخرج اون رو در صورت می نویسیم s1 جمع s2 رو صورتش رو در مخرج، چون که ما با اون تقسیم کرده استودیم s2 t با t اختصار می شوند s1 جمع s2 با s1 جمع s2 اختصار می شوند میموند s1 تقسیم s2 و باز در اینجا s1 با s1 اختصار می شود میموند i2 برابر است به 2 s1 جمع s2 در کوادرات تقسیم t کوادرات در اینجا s2 داریم s2 تمام. انا این ifade برای i چند i2 i1 i2 t1 t2 رو یافتیم. اکنون انا همون سرعت v رو میابیم. v برابر است به i1 t1 یا اینکه i2 t2 برابر است به i1 ما کنی i1 ما انا 2 s1 جمع s2 در کوادرات تقسیم s1 t کوادرات ضرب t1 ما انا اینجور t s1 جمع s2 در اینجا s1 جمع s2 با کوادرات s1 جمع s2 می رود t کوادرات با انا این می رود s1 با s1 می رود میموند 2 s1 جمع s2 تقسیم تنها t 2 s1 جمع s2 در اینجا میموند 2 s1 جمع s2 تقسیم t. این بود مسئله 83 ریمکویچ که در اینجا نقشه داده شده است، همه قیمت‌هایش آورده شده است. میتوانید گذاشته جواب‌ها رو سنجید، جواب‌های رقمی رو. تا نوارهای آینده شاد و پیروز باشید دوستان عزیز.